салому алейкум бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони шабакаи интернетӣ. Имрӯз мо дар студияи Behruz Production қарор дорем бо ҳамроҳии Акай Фарруҷон. Мо имрӯз дар студия тасмим гирифтем ки якчанд суруд баҳри ҳамаи мухлисони сомонаҳои интернетӣ ва чӣ хеле ки мегӯянд хусусан барои ғарибачаҳои тоҷик ки айни ҳол дар масофаи дур аз ватан қарор доранд, бо ёди модар, бо ёди пайвандон. Мо тасмим гирифтем ҳамроҳи Фарруҷон якчанд суруд баҳри шумо эҷод кунем. Ва нагуфта намонад ки студияи Behruz Production ин яке аз студияҳое ки нав ташкил шуда истодааст. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки подписатсия кунед ба ин сайт ва аз ин ҷо шумо метавонед тамоми намуди хо монтажи тӯю маросимҳо, хо тамоми намуди чизро шумо метавонед аз ин ҷо бо качествои баланд, бо сифати баланд. Ногуфта намонад ки шумо аз сомонаи Behruz Production метавонед ҳамаи намуди видеоҳо, ҳамаи намуди клипу консертҳоро бо формати баланд дастрас намоед.